Албатта, бахши муҳосибот бо шумо ба тамос мебарояд. Ташаккури зиёд. Хайр, кай корро сар кунам? Агар тавонед, зудтар ба кор сар кунед. Хуб шудааст. Инҳоро шунида сахт ғамгин шудам, аммо парво накун, ҳамааш ба зудӣ мегузарад. Саломат бош. Умедворам, ки ҳамин хел мешавад. Хайр, акнун чӣ кор мекунӣ? Намедонам, лекин бояд коре ёбам. Ба оилаам бояд кӯмак кунам. Модарам ба мо эҳтиёҷ дорад. Медонӣ чӣ? Бо мо кор кардан мехоҳӣ? Дарҳол не нагӯ. Медонӣ, бе ҳамин ҳам дар соҳаи мусиқӣ лоиҳае доштем. Боз оиди лоиҳаи ту суҳбат карданӣ будем. Ҳам лоиҳаи моро дида назорат мекунӣ ва ҳам корро дар лоиҳаи худат идома медиҳӣ, намешавад? Яъне намедонам. Аммо агар яъне коргар лозим набошад ва барои ба кор эҳтиёҷ доштанам инро пешниҳод карда бошӣ, хуб намешавад. Хонум Ҳасрат, ман ҷавони соҳибкорам. Хавотир нашавед, то эҳтиёҷе пайдо нашавад коре намекунам. Бин, малакаи соҳибкориамро истифода бурда барои розӣ кардани ту кӯшиш мекунам. Тамом, ин масъала ҳал шуд. Эътироз накун. Иҷозат бошад, ман ба дастшӯӣ равам. Кор ба осонӣ ҳал мешавад. Ҳафтаи гузашта қисмати аввали супоришҳо дертар дастрас шудааст. Дар қисмати дуюм ягон мушкилӣ нест? Мушкилӣ нест. Имрӯз ширкат нақлиёт дастрас намуд. Бисёр хуб. Офарин, ҷаноби Қодир, зуд ба кор одат кардед. Ҷаноби Қодир, бояд ба шумо гӯям, ки коратон қатъ шуд. Яъне чӣ хел қатъ шуд? Коратон ба анҷом расид. Ту чиҳо мегӯӣ, бародар? Масхара мекунӣ? Чӣ хел фаъолиятам қатъ шудааст? Раис ба ман чунин фармуд. Ман танҳо фармонро иҷро мекунам. Раисат ба ту гуфт. Худаш гуфта наметавонад, яъне? Не, ин хел намешавад. Ба рӯям гӯяд. Ҷаноби Қодир, истед. Яктарафист. Ҷаноби Қодир, ҷаноби Қодир. Гӯш кун, бародар, ман бо ту ягон мушкиле надорам. Дастамро сар деҳ. Хоҳиш мекунам, ором шавед. Дастамро сар деҳ. Дастамро сар деҳ, гуфтам. Шарт аст, ки маро асабӣ кунӣ, девона кунӣ. Ҷаноби Қодир, халал нарасон. Истед. Гап зан, ба рӯям бигӯ, ман барои чи аз кор ронда шудам? Ором шавед, Қодирбой, инҷо корхона аст. Инҷо корхона аст, вале ба худо ки ба назари ман ҳеҷ мисли корхонаи расмӣ наменамояд. Каме пеш ҳамаш хуб буд, аҷоиб буд, вале баъдан бошад бешарҳу эзоҳ аз кор ронда шудам. Ин чӣ гап? Ҷаноби Қодир, шумо намефаҳмед? Ҷаноби Қодир, ҷаноби Қодир, чиро фаҳмам? Чаро фаъолияти ман қатъ шуд? Ба ман инро фаҳмо. Чӣ шуд? Ё ин ки кори кардаи маро чен кардӣ ва он кам баромад? Ҳамин хел? Ҷаноби Қодир, хонум Маҷида занг заданд. Хонум Маҷида ба мо ягона таъминкунандаи бор аст. Агар онҳо набошанд, мо ба по истода наметавонем. Ба ҳама ҷо хабар паҳн кардааст. Минбаъд шумо дар ин соҳа кор пайдо карда наметавонед. Ин Маҷидаи лаънатӣ ба ҳама ҷо мисли тортанак тор танидааст. Чӣ тавр шуд? Фаҳмиданаш номумкин аст. Гӯё ки як-як қарорҳои манфӣ гирифта бошад. Ҳоло қарзҳои бисёр аст, ки бояд пардохт шавад. Муддаташ гузаштааст, боиси ҷавобгарӣ хоҳад шуд. Охирин 2 моҳ зарар шудааст. Чекҳо ҳама қалбакӣ будааст. Ин чӣ тавр мешавад, нафаҳмидам. Ин ширкате мебошад, ки идорааш хуб буд ва чӣ тавр ин хел шудааст? Чӣ кор кунем? Маслиҳат диҳед. Ба худо ягон кор карда намешавад. Гап зада наметавонам. Биёед бегоҳ мехӯрем. Ягон гапи муҳиме доштед, ки ҳатто дару тахтах нокарда даромадед. Аз ин пас ман дар ҳуҷраи Камол кор мекунам. Барои инро хабар додан омадам. Нафаҳмидам, дар ҳуҷраи Камол? То омадани Камол роҳбарии ширкатро ба ӯҳдаи худ мегирам. Ба фикрам роҳбари ширкат мешавам гуфтанатонро нафаҳмидам, хонум Маҷида. Ширкатро ман идора мекунам. Агар савол дошта бошӣ, ман дар ҳуҷраам. Ҳа, бояд ту ҳам ба монанди ҳама бидонӣ, ки ҳама чи аз они ман аст. Ширкат, роҳравҳо, ҳуҷраҳо, дарҳо. Ба ҳар ҳуҷрае ки хоҳам медароям. Аз касе иҷозат намепурсам. Салом, хонум Маҷида. Салом. Чӣ ҳол доред? Чӣ хел бошем? Аҳволамонро медонӣ. Ҳеҷ кас чунин тасаввур намекард. Ман ҳам ғамгин шудам. Худо хоҳад Камол наҷот меёбад. Бовар дорам, ки шумо ӯро наҷот медиҳед. Чизе ки аз дастам ояд мекунам. Тинҷӣ аст? Шумо барои чӣ инҷо омадед? Барои хабаргирии як рафиқам омадам. Каме саросима ҳастам, ман бояд равам. Саломат бошед. Майлаш. Салом, муҳтарам адвокат. Вазъият чӣ гуна аст? Ҳуҷҷатҳоро аз назар гузарондам. Тариқи рақамҳои ҳуҷҷат маълумот гирифтам. Аз назар гузаронида тавонистед? Ҳоло не, ҷаноби Аҳмад. Кори калон аст. Ба зудӣ маълумот ба даст оварда намешавад. Аммо ман кор карда истодаам. Азизи Порух, ки парондааст, муайян карда мешудааст. Дуруст аст, аммо ҳоло гузориш нест. Ба ғайр аз ин гузориши баллистикӣ низ то ҳол омода нашудааст. Яъне масофаи парондан. Агар ин ҳама ба монанди гуфтаҳои шумо бошад, ба мо фоидаовар хоҳад шуд. Аз чӣ сабаб бошад намедонам, кор бисёр оҳиста пеш меравад. Инҷо чӣ муаммое ҳаст? Ҳуҷҷатҳои Камолро зудтар дида бароед, то донем ки аз дасти мо чӣ кор меояд. Шумо хавотир нашавед, ман аз паси кор ҳастам. Аммо то боздид. Бачаҳо, марҳамат ба дастархон. Хӯрокро ба табақҳо мегузорам. Картошка бирён кардам. Ака, чӣ кор мекунед? Каме гӯшташро гирифтам. Гир, гир, ҳамаашро гир. Мо танҳо картошка мехӯрему бас. Як луқма гирифтам. Тоба, тоба, ту ҳаминро ҳам ҳисоб мекунӣ? Бас аст, муноқиша накунед. Бо иштиҳоитон. Дастонатон дард накунад, холаи Нилгун. Гир, духтар. Дастатон дард накунад, модарҷон. Иштиҳоитон. Биё каме боз хӯрок гузорам. Не, лозим нест, ташаккур. Ҳамин хел кунед, сер шуда хӯрад. Тоба, тоба. Ман имрӯз бо акаи Аҳмад вохӯрдам. Корҳои шударо нақл кардам. Бе ман ҳам худаш шунидааст. Бисёр ғамгин буд. Ҳамаи он коғазҳоро додам. Ман бо инҳо машғул мешавам, гуфт. Адвокати шинос доштааст, бо ӯ во мехӯрдааст. Минбаъд даъвои падаратро он адвокат назорат мекунад. Акнун каме ҳам бошад шахси боваринок дорем. Дилам каме таскин ёфт. Ман бошам коре ёфтам. Шукри Худо. Чӣ гуна кор ёфтӣ? Чӣ хеле ки медонед, оиди мусиқӣ лоиҳае доштам. Як ширкат хоҳиш кард, ки бо онҳо кор кунам ва ман қабул кардам. Ҳам кори дӯстдоштаамро мекунам ва ҳам пул ба даст меорам. Табрик мекунам, бисёр